خونشی زمینی پدران. боби 12. онҳо ба колхози меҳнатобод қариби нисфирӯзӣ омаданд. азбаски нусратхоҷа набуд, диловар пешвоз гирифт. раис канӣ? пурсид Дониёров. дина ҳамроҳи Машрабов ба бозори Ҳисор меравам гуфта рафта буданд, ҷавоб дод Диловар. барои колхоз асб хариданиянд. котиби райком ва директори МТС Диловарро ғоибона аз нақли Умархон медонистанд, вале худи ӯро имрӯз бори аввал медиданд. ин кас табилчии колхоз мешаванд, собиқ коргари роҳи оҳан. ман ба шумоён гуфта будам, хотиррасон кард Умархон. ҳо дарё дорам, гуфт Дониёров дасти Диловарро фушурда ва аз хусуси оила доштану надоштанаш, зиндагӣ ва маишати ӯ пурсон шуд. Игор Степанович гуфтугӯи котиби райком ва Диловарро гӯш карда истода, аз дил гузаронид, ки гапи Умархон дуруст, ин ҷавонро ба МТС ба кор гирем, бад намешавад. лекин ӯ ҳоло дар ин бора гап кушоданро муносиб намедонист. баръакс, каме бо сардӣ аз Диловар талаб намуд, ки замини навро ба онҳо нишон диҳад. Диловар хуб гуфта, онҳоро ба сари замини нав, ки қамишҳояшро оташ зада сӯзонида буданд, бурд. 50-60 гектар замин, ки ҳоло рӯяш бо як қабат хокистар пӯшида шуда буд, ниҳоят ноҳамвор буд. ҳар ҷо ҳандақу чуқуриҳои калон дошт, ки трактор гузашта наметавонист. ва ғайр аз ин, дар як тарафи замин решаҳои нимсӯхтаи туғай ба назар мерасид, ки онҳоро бо калан кофта нагиред, плуг дар мемонад. ин замин ҳоло барои трактор тайёр нест, гуфт Фадеев ба Ҷаҳонгиров нигоҳ карда. ин гап на фақат хулосаи муқаррарии мутахассиси таҷрибанок, балки дар айни ҳол ҳукми сардори сахтгири серталабе дар ҳаққи агроном буд, ки Игор Степанович маҳз ӯро гунаҳкор медонист. зеро ӯ низ ба Фадеев пагоҳӣ баъд аз дуги бемаънии Урунов нами замин паридагӣ тракторҳоро фиристонед гуфта буд. хайрият, ки Фадеев ба сухани агроном бовар карда, тракторро ба ин ҷо нафиристод. як рӯзи онҳо, балки 2 рӯзашон бекор мегузашт. ҳоло ҳатто маълум нест, ки ин заминро киҳо ва кай барои трактор тайёр мекунанд. Умархон маънии сухани директори МТС-ро аз як нигоҳи ӯ нағз фаҳмида буд, вале ӯ нахост, ки дар ҳузури котиби райком бо Игор Степанович баҳс кунад. алалхусус, ки гапи Фадеев ҳақ буд. ӯ пагоҳӣ аз Ҷаҳонгиров қатъӣ талаб карда буд, ки боз як бор рафта заминро бо чашми худ дида биёяд. аммо Умархон ба Нусратхоҷа бовар карда, фиреб хӯрда буд. вай 2 рӯз пеш Нусратхоҷаро огоҳ карда буд, ки пеш аз омадани трактор чуқуриҳои заминро ҳамвор карда ва решаҳои нимсӯхтаи туғайро кофта гирифтанд дар кор. Нусратхоҷа гуфта буд, ки шумо тракторро фиристондан гиред, мо заминро мисли майдони гӯштингирӣ тахт карда мемонем. ҳоло худи ӯ нест, ки дар ҳузури Фадеев шарм доронӣ. вай ки нест, худсафедкунии Ҷаҳонгиров дар айни ҳол як кори бемаънӣ мешавад. рафиқ агроном, гуфт Игор Степанович, шумо дар ҳамин ҷо мемонед ва ба кори инҳо шахсан назорат кунед. агар замин то пагоҳ барои трактор тайёр шавад, пагоҳ трактор мефиристонем. Ҷаҳонгиров чун гунаҳгоре, ки бо шунидани ҳукми одилона хомӯш мемонад, хомӯш буд. Бурҳон Дониёров бо Диловар даст дода самимона хайрухуш кард. Фадеев хоҳиш намуд, ки ба агроном мадад расонад. пас ҳарду ба мошин нишаста ба колхози дигар рафтанд. акнун 2 дӯст, 2 ҳамшаҳрӣ, Диловар ва Умархон дар сари замини хокистарпӯш танҳо монда буданд. Умархон ҳанӯз ҳам хомӯш ва дар андеша буд.
дар хона зани навзоидааш бемор хобидааст. духтур омода бошад ё не? умархон гумон дошт, ки агар ин замин барои трактор даровардан тайёр бошад, аз Фадеев ҷавоб гирифта зуд ба Қурғон бармегардад. аммо ҳоло ӯ на ин ки ба хона рафта наметавонад, балки ба касофати Нусратхоҷа дар назди директори МТС дурӯғгӯю муттаҳам шуда монд. хуб, аввал ба кулбаи ман рафта як пиёлагӣ чой нӯшем, баъд, гуфта Диловар ба Умархон саволомез нигоҳ кард. Не, аввал одамҳоро ба ин ҷо оварда корро сар кардан дар кор, гуфт Умархон, ки қавоқаш гирифта буд. набошад шумо ҳамин ҷо истед, ман зуд одамҳоро хабар карда меорам, гуфт Диловар ва розигии агрономро гирифта ба сӯи қишлоқ давид. ӯ аз вазъияти Ҷаҳонгиров чӣ андоза ҷиддӣ будани масъаларо ба хубӣ фаҳмида буд. бинобар ин дар дил қарор дод, ки ҳама колхозҷиёни хурду калонро аз корҳои дигар гирифта ба замини нав меорад ва ҳамин рӯз то фурӯ рафтани офтоб заминро мисли кафи даст ҳамвор мекунанд. Умархон Ҷаҳонгиров ба болои як тӯда қамиши дар офтоб хушкшуда як паҳлӯ хобида мунтазири омадани колхозҷиён буд, ки аз дур мардони калан дар китф намудор шуданд. Умархон онҳоро шинохта аз ҷо бархост. амаки Ҷамолбек ва Идрис наздик омада каландҳои худро ба замин гузоштанд ва бо агроном вохӯриву пурсупос карданд. амаки Ҷамолбек гуфт, ки агар Қумрихон бо кӯдаки навзодаш дар хона танҳоӣ кашад, Умархон ӯро бо бачаҳояш ба назди янгаи Хайригулаш оварда монад. бачаҳоро адолат саришта мекунад, ба Қумрихон сабук мешавад. Идрис ҳам ин таклифро маъқул дониста гуфт, ки зану бачаҳои ӯ низ аз омадани Қумрихон хурсанд мешаванд. дугона шуда минбаъд рафту омад мекунанд. Умархон аз ин одамони хуби дилнавоз беҳад шоду миннатдор буд. ӯ ба онҳо бисёр ташаккур гуфта ваъда дод, ки дар ин хусус бо худи Қумрихон машварат мекунад. агар розӣ шавад, ягон моҳ то қувват гирифтанаш ба қишлоқ оварда мемонад. баъди фурсате аксар мардони колхоз калан дар кизф ба гирди Умархон ғун шуданд. ҳама ӯро мешинохтанд ва чун бародари худ вохӯриву ҳолпурсӣ мекарданд. аз ҳама қафо Диловар дар як хурма ҷурғоту дар як дастархон нон бардошта меомад. мардони колхоз гурусна будани агрономро фаҳмида ҳар кадом ба хонаи худ таклиф мекарданд, вале Умархон таклифи касеро қабул накарда гуфт, ки вай аввал кори онҳоро фаҳмонда нишон медиҳаду баъд ҳамроҳи Диловар нишаста нону ҷурғот мехӯрад. зиёфат шаб мешавад. хандида илова кард ӯ. шумо дар бурёкубони мо набудед, ҳаққи шумо дар тоқча истодааст, гуфт амаки Ҷамолбек хандида. раҳмат, агар имшаб монам, ҳаққамро аз тоқча гирифта мехӯрам, бо шӯхӣ ҷавоб дод Умархон. ман ҳам бурёкубон кунам мешавад. дирӯз ба капаи нав кучида будам, гуфт Диловар. эҳе, муборак бошад, гуфт Умархон. не ака, шумо акнун бурёкубон гуфта майдакорӣ накунед, шумо бояд як тӯи калон кунед, гуфт ҷавони қаротегинӣ ба Диловар. албатта, гуфтанд дусе кас гапи розиқро маъқул шуморида. амаки Ҷамолбек гӯё ки гунаҳгор бошад, ҳиҷолат кашида сар хам намуд. ин вазъияти ӯро Умархон пай бурда, мардумро ба кор таклиф карду худаш пеш даромад. Умархон ва Диловар ба сари ҳар ҳандақ дусе касӣ гузошта, вазифаашонро фаҳмонда, дигаронро ба кори аз ҳама душвор ба решаковӣ кардани тоғайзор бурданд. дар ин ҷо аввалин шуда худи Диловар калан бардошту ба кор сар кард. Идрис
кори ӯро лаҳзае бо ҳавас тамошо карду ба рафиқи доимии ҳазлу мазоқаш Розиқ гуфт: «Ҳой, бойбачаи қаротегинӣ, имрӯз ҳунаратро нишон деҳ чӣ?» «Эҳ, ака, то ҳозир ту магар ҳунари маро надида будӣ?» пурсид Розиқ остинҳояшро барзада ва кафи дастонашро бо оби даҳонаш нам карда. «Мехоҳӣ боз ҳунар нишон диҳам? Ту маро аброр гумон накун. Фаромӯш кардӣ, ки дар заҳбурковӣ аз экскаватор зуртар кор мекардам». «Балки Аброр куҷо шуда бошад?» пурсид як колхозчӣ. «Гуфтаанд, ки аз болояш акт монда ба милитсия супоридаанд. Лекин дигар ҳеҷ даракаш нашуд кӯ?» «Сабр кун, даракашро Нусратхоҷа ба ту мегӯяд», гуфт ба вай Идрис. «Ҳамин хел гӯед», гуфт он колхозчӣ. «Аз ҳамон боз авзои Нусратхоҷа дигар шудааст. Ба назарам корбораш фақат шаҳргардӣ, ба кори колхоз ҳам нигоҳ накарда монд». «Эҳ, мардаки сода, Нусратхоҷа кай кори колхозро карда буд, ки акнун кунад?» гуфт ба вай як колхозчии дигар. «Кори колхозро ману ту мекунем. Ана ин амаки Ҷамолбек, Идрис бар инҳо мекунанд. Диловар мекунад. Як нигоҳ кун, вай чӣ хел каланд мезанад, заминро чаппа карда мепартояд. Ту хаёл кардӣ, ки Нусратхоҷа кор мекунад? Не ҷура, хато кардӣ». Умархон, ки дар қафои ин ду деҳқон истода баҳси онҳоро мешунид, дар дил хурсанд шуда худ ба худ гуфт, ки халқ ҳар киро на аз рӯи мансабу насабаш, балки аз рӯи кораш баҳо медиҳанд. Онҳо аллакай Диловарро ба Нусратхоҷа зид мегузоранд. Дар ҳақиқат Диловар дигару Нусратхоҷа дигар аст. Диловар марди коргар аст, баробари мардум кор мекунад, балки аз ҳама беҳтару зиёдтар меҳнат мекунад. Нусратхоҷа худро аз ҳама боло мегирад, чун гумон мекунад, ки вай ҳасту колхоз ҳаст. Вай набошад, колхоз ҳам намешавад. аҷиб, ки он колхозчӣ Нусратхоҷа ҳоло дигар шудааст, ба кори колхоз ҳам нигоҳ накарда монд, мегӯяд. Чашми халқ чӣ хел тез аст. Ҳама чизро зуд мебинад, хулосаҳои дуруст мебарорад. Нусратхоҷа дар ҳақиқат аз чӣ сабаб бошад, ки ҳоло ба кори колхоз хеле бепарво шудааст. Охир 2 рӯз пеш Умархон ба вай камбудиҳои ҳамин заминро нишон дода, гуфта буд, ки то омадани трактор тахт карда монад. Ӯ ваъда дод, вале иҷро накард. Худаш кӯ даст намезад, ақаллан ба Диловар нафармудааст, ки ба мардум сар шуда ҳамин корро кунонад. Гапи он колхозчӣ ҷон дорад, албатта. Лекин аз чӣ сабаб Нусратхоҷа ба колхоз дилхунук шудааст? Умархон қарор дод, ки инро аз он марди колхозчӣ мепурсад. Ҳамту барои санҷидан мепурсад, ки кани ӯ чӣ гумон дорад. ӯ як сулфиду баъд пурсид: «Амак, шумо гуфтед, ки раис ҳоло ба кори колхоз ҳам нигоҳ накарда монд. Яъне ки дилхунук шудааст. Аз чӣ сабаб вай дилхунук шудааст, нафаҳмидед?» Марди деҳқон абрувонашро чин карда ба Умархон ҷиддӣ нигоҳ карду гуфт: «Инро шумо бояд, ки аз мо беҳтар медонистед. Шумо агроном ҳастед». Вай бинии обравашро ба як су афшонду сипас боз ба гапаш давом дод: «Аслашро гиред, ба вай колхоз ҳаргиз дар кор нест. Нисфи мардуми ҳоитӣ аз дасти вай колхозро партофта рафтанд. Вай худи маро ҳам ҳақорат карда буд. Лекин ман дигар ба кӯҳистон кӯчида рафтан нахостам. Дар кӯҳистон зиндагӣ душвор. Инҷо ҳам зиндагӣ осон нест кӯ. Ба ҳар ҳол замин ҳаст, об ҳаст, одам ҳаст». «Хуб гуфтед, амак», андешамандона ҷавоб дод Умархон. «Ҳама гапатон дуруст. Хуб кардед, ки аз ин ҷо кӯчида нарафтед. Минбаъд зиндагонӣ нағз мешавад. Ҳукумати шӯро ба муҳоҷирон ғамхорӣ мекунад. Ба колхоз пули калон қарз медиҳад. МТС трактор медиҳад.
кори деҳқон сабук мешавад. плани пахта иҷро шавад, хурду хӯрок, пӯшока, ҳама чиз фаровон мешавад. раҳмат додар, ҳамин қадар гап гуфта дили моро бардошта истӣ мешавад, гуфт марди деҳқон. агар Нусратхоҷа ҳам ба мо ана ҳамин хел мисли ту гап зада дили моро бардошта истад, ба миёнамон қувват мешавад. дигар мо ҳар чӣ қадар кор карда бошем, кардан мегирем. ғам нахӯред амак, гуфт Умархон. агар Нусратхоҷа дили шуморо набардорад, ҳукумати шӯро мебардорад. ҳукумати шӯро ҳамеша аз ҳоли мо хабардор аст. додар, ҳукумати шӯро ҳамон Урунов аст? пурсид марди деҳқон. охир пуштибони Нусратхоҷа низ худи ҳамон ку? ин саволи ғайри чашмдошт агрономро дар вазъияти душвор гузошта буд. вай агар худаш 100 бор хоҳад ки наметавонист, не Урунов ҳукумати шӯро негӯяд, албатта дар раёни онҳо ҳоло намояндаи ҳукумати шӯро маҳз Урунов аст. вай бисёр чизҳо, бисёр корҳои ҳукумати шӯро ҳоло ба вай вобаста аст. ӯ як лаҳза сукут карда хеле ҷиддӣ шуда гуфт. амак, шумо ҳамин тавр фаҳмед ки ҳукумати шӯро аз як шахс иборат нест. ҳукумати шӯро ҳукумати халқ аст. рафиқ Урунов раиси комитети иҷроияи раёни мо мебошад. ба ғайр аз ин, вай аъзои партия, аъзои бюрои комитети партиявии раён мебошад. бинобар ин, райком бо роҳи партиявӣ аз болои кору бори ӯ назорат карда меистад. агар мабодо ба ягон хато роҳ диҳад, дар сари вақт хатоии ӯро ислоҳ мекунад ва бюро райком ҷеғ мезанад. мабодо ягон кори чатоқ карда монад, ҷазо ҳам мегирад охир, пурсид марди деҳқон. албатта, ҳар кас ҳам кори чатоқ кунад, алалхусус аз номи ҳукумати шӯро кори чатоқ кунад, ҷазои сахт мегирад. халқ ҳам ӯро лаънат мекунад, ҳукумати шӯро ҳам, фаҳмонида дод Урунов. Умархон. ин хел бошад дуруст ку, додар, хотирҷамъ шуда гуфт марди деҳқон. аммо ман аз гуфти баъзеҳо гумон карда будам ки дар ин ҷо фақат Нусратхоҷаву Урунов хоҷаин. ҳар чӣ ки онҳо гӯянд мешаваду онҳо ҳар чӣ хоҳанд мекунанд. кӣ ба шумо ин хел фаҳмонд? пурсид Умархон. марди деҳқон каме дудила шуда истода буд ки Идрис ба вай луқма дод ва шердил кард. акаи Мирзохол, натарсед, натарсида гап занед. зимистон вақти бо ман ҷанг карданаш, худи Нусратхоҷа ҳамин хел гуфта дуғ зада буд, гуфт Мирзохол. ана гап дар куҷо будааст? аз дил гузаронд Умархон, вале хомӯш истод ки дигарон чӣ мегӯянд. диловар низ аз каланзанӣ боз истода ба Умархон нигоҳ кард ки ба ин гап чӣ ҷавоб медиҳад. охир шумо нагуфтед ки номаъқул кардӣ, гуфт Идрис ба Мирзохол. ман ба ростӣ тарсидам ки ба сарам ягон бало наоранд, ҳиҷолат кашида ҷавоб дод Мирзохол. дигар натарс, акаи Мирзохол, гуфт Идрис. охир инқилоб шуд ку, барои чӣ? барои он ки ману ту бар ин деҳқонҳо дигар аз касе натарсем, озод зиндагонӣ кунем, озод гап зада тавонем. не додар, бо Нусратхоҷа баробар шудани ману ту мушкил, гуфт Мирзохол андешамандона. вайҳо зур, ҳоло ҳам зур. дар дили Мирзохол гапи дигар ҳам буду, лекин нагуфт. метарсид. дар ҳақиқат метарсид. сахт метарсид. мумкин буд ки дар як шаб аз сараш ҷудо шаваду зану бачаҳояш додгӯёну мӯйканон монанд. биё беҳтараш нагӯям, фикр мекард ӯ. забони сурх медиҳад сари сабз ба бод, гуфтаанд. он сирри Нусратхоҷаро ба Мирзохол бори аброр пӯкида фош карда буд. ӯ гуфта буд ки
дар он тарафи дарёи Панҷ як қушуни калон ҷамъ шуда истодааст. ба онҳо Инглистон бар ин давлати калон ҳар хел ярӯқҳои хуб ва пулу чиз медиҳад. онҳо ба як ишорати Нусратхоҷаву Урунов махталанд. агар Нусратхоҷа ишорате кунад, дар як шаб аз дарё гузашта, тамоми водии вахшро қир мекунанд. якта одами зинда намемонад. лекин ҳоло Нусратхоҷаву Урунов ин хел ишорат намекунанд, чунки маслиҳатчиҳои онҳо аз Сталинободу Тошканд ба ин кор ҳанӯз розӣ нестанд. Мирзохол ана ҳамин хел як сирри мудҳишро медонист, вале ба касе гуфта натавониста дар изтироб буд. гӯям забонам месӯзад, нагӯям дилам, фикр мекард ӯ. вай борҳо дар дил қарор дорд, ки ҳарчи зудтар аз ин ҷо кӯчида ба қишлоқи худ раваду ба бағали кӯҳу кӯталҳои душворгузар аз Нусратхоҷа ва роҳзанҳои ӯ панаҳ барад. беҳуда нагуфтаанд, ки нимтаи нон ҳузури ҷон, яктаи нон балои ҷон. аз осмон гандум борад, ки нони камбағал нимта будааст. камбағалро аз болои шутур ҳам саг мегазидааст. даҳони камбағал ба ош расад, аз биниаш хун меомадааст. лекин соли гузашта Мирзохол аз заминҳои нав он қадар гандуму ҷав гирифт, ки вақтҳои пеш 7 хонаводаи қишлоқчаи Зоғак ҳама якҷоя ин қадар ҳосил намегирифтанд. ба болои ин завод барои чида супуридани ҳар килои пахта 1 кило орд ба 3 кило кӯрак 1 килогии орд медод. Мирзохол аз ёрдампулии давлат гову гусоладор ҳам шуда буд. говашон сершир буд. аз ҳамин сабаб оилаи ӯ бо ширу ҷурғоту чакка ва равғани маска пурра таъмин буд. бинобар ҳамин, ки зиёдаашро ба ҳамсояҳо медод, Мирзохол агарчи хавфи марг таҳдид мекард, аз ин хел зиндагонии пурию серӣ ҳеҷ дилканда рафтан наметавонист. Умархон албатта ҳоло намедонист, ки дар дили колхозчии оддии Мирзохол ин қадар гап пинҳон аст. лекин ба ҳар ҳол ӯ пай бурда буд, ки Мирзохол аз дуғу пӯписаи Нусратхоҷа ба тарс афтодааст ва бо чӣ андешаҳое зиндагонӣ мекунад. умархон албатта ҳоло намедонист, ки дар дили колхозчии оддии Мирзохол ин қадар гап пинҳон аст. лекин ба ҳар ҳол ӯ пай бурда буд, ки Мирзохол аз дуғу пӯписаи Нусратхоҷа ба тарс афтодааст ва бо чӣ андешаҳое зиндагонӣ мекунад. амак, шумо мегӯед, ки вайҳо зуру мо гӯё камзур, бо тамкин гуфт Умархон. ман ба фикри шумо розӣ не. агар ҳукумати шӯро зур намешуд, Амир Олимхон тахташро партофта ба хориҷа намегурехт. Фузайлмахсум, Иброҳимбек бар ин қурбошиҳои калон ҳам таслим намешуданд. ҳукумати шӯро ба зурии худ бовар намедошт, аз вахш об бароварда ин водии қамишзору ботлоқро обод кардан бар ин корҳои душворро даст намезад. ҳукумати шӯро аз ҳама зур аст. сирри зураш дар он аст, ки ҳамеша бо халқ, бо меҳнаткашон такя мекунад ва барои кори ҳаққу адолат талош дорад. аз ҳамин сабаб ҳукумати шӯро ҳамеша ғолиб аст. Мирзохол бо Умархон баҳс кардан намехост. вай умуман одати бо касе баҳс кардан надошт. албатта ӯ суханҳои Умархонро дар тарозуи ақлу шуури худ баркашида медид ва ба дурустии гапҳои вай шубҳае надошт. чунки Умархон зури ҳукумати шӯроро бо мисолҳои фаҳмо ва боварибахш исбот карда медод. худи Мирзохол ҳам шабҳо хобаш парида дуру дароз фикр мекарду худро бо ҳамин хулоса таскин медод, ки ба ҳар ҳол ҳукумати шӯро зур аст. вай камбағалпарвар аст
ва Мирзохол ҳам дар паноҳи вай осуда зиндагонӣ карда гаштан мегирад. вале бо вуҷуди ҳамин тарсу ҳаросе ки ба гапи Аброр дар дилаш ҷой шуда буд, аслу берун намерафт. ӯ ҳоло суханони Умархонро шунида як дараҷа шердил шуда буд ва гӯё тарсу ҳароси дилаш ҳам камтар гашт. гӯё ки он гапи бадвоҳимаи Аброр якдам аз хотираш рафт, вале тамоман не. онҳо зур бошанд, мо ҳам зуртар, амак, гуфт Идрис охири гапро бо шӯхӣ бурда. кани каланро сахттар ба замин занед, зуратон дарҳол маълум мешавад. ба ту додар фақат ханда бошаду бас, гуфт Мирзохол аз шӯхии Идрис норозиёна. ана халос, дарав ранҷиданд, гуфт Идрис. агар шӯхию хандаро нахоҳед, ба ин дунё барои чӣ овора шуда омадед, амак? одам фақат бо тарсу ҳарос зиндагонӣ кунад, девона шуда мемонад кӯ. одамизод як рӯз таваллуд шуд, як рӯз мемирад. чӣ ин қадар ғам мехӯред? агар маслиҳати маро гӯш кунед, мондагии умратонро фақат бо хандаву шӯхӣ гузаронед, амак. гапи ту ҳам маъқул додар, гуфт Мирзохол ва наздики Идрис рафта нос пурсид. ана ин гапи дигар, марҳамат якта кайф кунед гӯён. Идрис ба вай аз бағалаш як носкадуи лӯндаро бароварда дод. Мирзохол ба кафи дасташ як отим нос рехта ба зери забонаш партофт ва даҳони носкадуро пӯшонида ба соҳибаш баргардонду ба Умархон узуромез нигоҳе карда ба даруни қамишзор даромада рафт. Умархон хомӯш каланди Мирзохолро гирифта ба решаканӣ сар кард. диловар ин кори ӯро дида ба хотир овард ки агроном ҳанӯз гурусна аст. дили худаш ҳам кимчихел шуда аз гуруснагӣ таҳ кашидан гирифт. акои Умархон, ҷурғо дар офтоб турш шуда намонад, рафта хӯрем, таклиф кард ӯ. амаки Ҷамолбек, Идрис ва дигарон ҳам ба онҳо мегуфтанд ки гурусна калан назананд, аввал рафта нону ҷурғодро хӯранд. хуб, камтари дигар кор кунем, иштиҳо нахстар мешавад, гуфта ҷавоб дод Умархон. ӯ мехост ки илоҷе карда ҳамин рӯз заминро барои трактор тайёр кунаду шаб ба хонааш баргардад, вагарна ба вай лозим меояд ки имшаб дар колхоз монаду пагоҳ корро буд карда баъд равад. ӯ бо ҳамин фикр калан мезаду аз ҷабинаш арақ мерехт.